ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубенд? Инҷен ирӯз 25 сентябри соли 2023. мақсад гузоштем техникаҳоро кам кам навор кунем, чунки бародарон бисёр хоҳиш карданд ки тракторҳоро, камазоро ва дигар техникаҳоро навор кунем баҳри тамошобинон. тамошошон кунен, иншоалло маъқултон мешавад. ҳамон техникаҳое ки шумо дар маъқулай, мисол ҳамин кран маъқул шавад, дар ҳамон соҳиб занг зан рафта харидор кунед бародари азиз. хотири меҳнатҳое ки мо мекунем, амин навор мекунем, монтаж мекунем, баҳраш мо пешҷон мекунем, шумо ҳам моро дастгирӣ кунед. лайкотона чанд қадр метавонед монед, ба канал подписатсия кунед, тугмачаи зангуларо ҳатман зер карда монед, баъдан шумо хабардор мешавед мо навори нав кунем. хона замини квартира, техника, аппарат, мошино агар барои фурӯши реклама бошад, дар шумо равонашин рекламаш мекунед, дар ҳамон комментария нависед ба шумо аз кадом марка ҳамин техникаҳо лозимай, мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментария навор кунем барои шумо бародари азиз. эълона сар мекунем, шумо тамошо кунед. якум техникаи фурӯшӣ бародари азиз. газ 52 қабул кардем дар шаҳри ваҳдат, 30,000 сомон мега. рақамҳои ватсап, рақамҳои билайн мондага барои муроҷиат кардан ва гирифтани маълумоти муфассал, маълумоти пурра. сӯзишвош бензин, коробка передачи боша, механика. ҳолати мошин 100%. як нафари боига боша, бояд бигира амира истифода барав аз пеши корбори зиндагӣ шавад. бисёр сезони гандам, хоб пахта, дигар сезонда шуа кор мекунем бародари азиз. ҳуҷҷат дора, балонош пачкай, срочно сундаркорай мефурӯшемша. ҳамин состояние хулоса успет кунен, бигирен беҳад таърифш кардан мефурӯшемша 30,000 сомонӣ. дуюм техникаи фурӯшӣ бародари азиз. трактор Т40, нархаш 28,000 сомонӣ. айни ҳол дар ҳисораи ҳамин техника. рақамош барои тамос 908 55 22 37. занг занен аз номи канали мо Далер офисиал Авто ТВ. иншоалло шуморо скидка мекунам. срочно ҳамин техникаи фурӯшиай. оқа кори вазмин кадаги неста мега. успет ки биги хулоса. дар ҳисор бо нархи 28,000 сомонӣ. ҳамон нафарое ки хостен тракторҳои арзон монем, маромат кунед, занг занем, ба ғайри бо ҳаст тайга трактор дар ҳамин наворай тамошо кунен, оношам иншоалло маъқултон мешавад. хайр маъқул шид, занг зада рафта харидорӣ кунед. аз мо баҳри шумо фақат пешниҳод кардани техникаҳо. сеюм техникаро тамошо кунед. 2650 сомон. саломолеска дар душанбе бо нархи 2650 сум. культиватор ҳам хеле ба фикрам, оқадар мо маълумотам надорем. состояниш созай, хоб ҳама тарафа хушту кор мекунам мега. навай пачкай, метавонед шумо бо заказ кунен. шумо пешниҳодш мекунем гуфтан 2650 сум, мумкин ягон сум арзон ҳам кунанд. номерош намемонем бародари азиз, худотон занг занед, боз заказ мекунен, мерен, мехарен, оиди ҳами маълумотро бигирен, иншоалло бо хуб мешавад. гирифта барен дар ҳам хонаотон кор кунем бачаҳо азиз. дар 220 волти ҳамон свети хона ҳам ҳами техника кор мекунад. техникаи чорум бачаҳо. самосвол камаз. дар комментария хоҳиш карда буданд ки ба навор гирем, пешниҳод кунем. солаш 1991. дар хуҷанд бо нархи 95,000 сомонӣ. техникаи хубай, балонош хушрӯ, пачкам бигем хато намекунем. кузовош кушоди хушрӯай чиқрай. хоб состояниш созай, ҳама тарафа қонун қоида. солаш 91. камаз фақат мега ба ҳамо кор кардан тайёра, ягон проблема надора. бисёр арзон намешавад. мақсад камтарак арзон ҳам мешидай. беҳуда занг зада нороҳат накунед гуфтан. бародари азиз, барои кашидани санг, қум, хок корбори ҳамин техника беҳад удобне гуфтан мода маълумот додан. проблема надора. хулоса худотон занг зада бо рафта харидорӣ кунед маъқул шавад. техникаи навбатӣ. электрический моторол бародари азиз.
ба заряд кор мекунад дар душанбе бо нархи 16500 сомонӣ. ҳамун нафароне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хел техникаҳо дорен, яъне ки ҳавасманд ҳастен, ба ҳамин кор мекунен, 850 куб гуфтан. хоб 16500 сомонӣ. хулоса бардори азиз, ӯ қадар мода маълумот надодан, пачка охӣ худотон занг мезанед дар рақамҳои 923 1 галан 020 занг зада худотон бо ҳола аҳволи ҳамин материал хабардор шен. ӯ қадар қиматан мест ба фикрам 16500 сомонӣ. наворои мора имкон боша бардори азиз лайкотонро монед, паҳн кунед. ҳам бардоре ки хоҳиши харидори доранд, онро равоншон кунед, беҳтарин кор мешавад. техникаи навбатӣ кран манипулятор гуфтан, солиш 2013, нархиш 315000 сомонӣ. дар душанбе айни ҳол ҳамин техника, солиш 2013. хоб мақсад 6.3 тонна, ҳамин қадарай, ҳолатиш хубай. корборӣ хуб мекунад. ҳамон нафароне ки истифода мебарен, худотон медонен мисол чӣ хел кор фармуда дар корай. хулоса мо дар равон кардан мо барои шумо пешниҳод кардем. оид шумо оха маълумоти пурра надорем ки шумо да фаҳмонем бардори азиз. хай тамошош кунед. дар амо экрани шумо ҳаст амо суратош. техникаи навбатӣ бардори азиз, грозовик газ 53, солиш 1993, дар бохтар. айни ҳол ин техника бардори азиз дар амо қурғанай, нархиш 70000 сомонӣ меган. хоҳиш кардан ки беҳуда нороҳатмон накунанд. каси мехара дар ҳамон рақаммон занг зана мега маълумотша пурра карда мефаҳмонем аму дар куҷо айни ҳол қарор дорад. омада ҳаминҷа биён мега бовар накунед, устоқати бирен тафтиш кунен, аз ҳолатиш хабардор шен, баъд харидориш кунен. 70000 сомонӣ дар бохтари Қурғонтепа, солиш 93. 6 балони пачка дора, ҳолатиш хубай, дар ҳолати хуби техникӣ ҳаст ҳамин техника. грозовик 53 фурӯшиад. мерседес бенз вито, солиш 2010, дар хуҷанди бостонӣ. пачкаи хушрӯ тоза, балонош 80%, документ дора. хоб кузов кушод. ҳай мерседес сад накунед дигар бардор азиз. мерседес бенз вито 2010 сол, автоматикаи вагон, пробеги радной. тамоми техник мисол тафтишот дар тайёраи мошин маълумоти муфассал мешавад тавассути амир рақамҳои 937 94 2000. хулоса ки техникаҳо шумо дар писанд ҳаст нест бардори азиз, дар ҳамон комментариё нависен ва агар дошта бошем барои фурӯши реклама равоншон кунен, мо ҳаракат мекунем шумо дар фурӯхта тем бардори азиз. хулоса шуморо дастгирӣ мекунем, шумо моро дастгирӣ кунем, беҳтарин кор мешавад. техникаи навбатӣ бардори азиз, мотоблок. мотоблоки нав 19000 сомонӣ меган, бо савдо мешавад. рақамош барои тамос 933 87 84 45 дар бохтари Қурғонтепа. ҳолатиш хубай, мисол хушрӯакай ами уқа корам кардагӣ нест ва фикрам қалим сомоно маълумот додан. хай бо худотон занг занен, ҳамон нафароне ки хоҳиши харидори мотоблока дорен дар ҳамон комментариё пешниҳод карден, ина худотон занг занен, бо пурсен аз ҳол аҳволи ин техника, рафта харидориш кунед. рақамҳои мода барои фурӯш ё реклама мисол қабул мекунем. хонаву замини квартира техника боша агар мисол мо дар равониш кунем, мо ҳаракат мекунем, дар ҳамон каналамон пешниҳод кунем, ҳаракат карда шумо да фурӯхта будем бардор азиз. техникаи навбатӣ газ 53, боз як дона қабул кардем. айни ҳол дар ёвон аст,
46000 сомонӣ фурӯхта мешавад. кузоваш тахтаҳош мисол пусидагӣ надорад, оҳанош ҳамаш хубай, балонош 80-90%, солаш 1987 бардор азиз. маълумоти муфассала тавассути рақамҳои соҳиби ҳами газ 53 метавонед дастрас кунед. кузов кушоди хушроай, мисол дарунаш фасонаида хушроакай. хела акбора иншоалло дар кузов мебарад. як сезонда метавонед ҳами нархша бирорен бардор азиз. сезони шоливу гандум ва дигар ҳосилот. тракторе ки шумо хостен арзонтарша навор кунем Т28 Ҷаббор Расулов мерем бардор азиз. нархаш 30000 сомонӣ. дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор 100%, автол намехра бардоро. коробкаш 100%, ҳамаи скорстош мисол кор мекунад ҳастай. балонои калонаш мега 80%, балонои пеш навай аккумулятор нав, ҳолаташ хулоса хубай, нав краскаш кардаган. худотон дар аму экранотон дидестен кадом состояние ҳордар азиз. агар ман тракторхар бошам худам занг мезанам, мисол муомила мекунам, нархо туғри гирифт, мерам месанҷам, мегирам. тракторхар бошам да мақсад. шумо нам хел бардор азиз. ҳаракат карда аввал занг занен, муомила кунем, баъд рафта харидор кунем. техникаи навбатӣ дӯстон азиз. трактор Т28 боз ядонаига айни ҳол дар ҳисорай 20000 сомонӣ меган. бардоро ҳами техника мисол у қадар навам нестай, состоянияш хулоса созай 20000 мега, бо муомила ҳам мекунем. хулоса ки худотон занг занем, боз аҳволи ҳами трактора хабардор шен. у қадар нархаш қиматам нестем, ман фикр мекунам. мисол мо дар маълумотҳои кам метан, маълумотҳои бисёр метан, чизе ки мо дар равон мекунам, мо шумо дар хонда пешниҳод мекунем. дӯстон азиз, у тарафша худотон занг мезанен, боз мепурсен. состоянияш хулоса у қабад нестай, 20000 сомонӣ мегем, бо муомила мекунем. и бародармон запчасти автобуси усузиро доранд дар ноҳияи шаҳри нав 7000 сомония бардор азиз. дар ватсап шумо муроҷиат кунед, арзона мешавад. касоне ки шинос ҳам дорен, ҳамин хел автобус доранд, бардорае ки шиносотон автобус ҳам хел доранд, ҳамон дар равон кунед, шояд ки ҳамин хел запчаст ба аввал лозим бошад. ҳамин запчаст фурӯхта мешавад. ҳолатиш хубай, пачкай занг зада оиди запчаст маълумотша бигирен. аз Россия овардагиам блоки мотори усузияй автобус гуфтан. хулоса ки ҳамин состоянияй занг занем, барем бихарен дар кортон.